салом алайкум дӯстон ҳамватанон инчунин обуначи шабакаи универсал тв. хоб чун ҳар вақта ин барномаи як саволу як ҷавоб аст ва имрӯз бошад қисми нуҳумаш мебошад. сараввал мехоҳам як чиро қайд созам ки барномаи гузаштада яъне ки як бародари мо бо номи ҷонибеков зайнолобиддин ки аз ноҳияи ҷиликул мебошанд хоб ҷавоби дуруст доданд ва мо рақамҳои ӯ бародарро дастрас кардему дар шоти вай 40 сомонӣ гузаронидем. ба ҳамин хотир бори дигар зайнолобиддин табрик, яъне ки агар худат аҳамият дода бошӣ, ин дар шабакаи интернетии ютуб яъне ки бо номи шеъри дӯстӣ шинохта мешавад, аллакай канал ҳам дора. ҳамин бародар яъне ки барномаи гузаштада яъне хоҳиш кардан, илтимос кардан ки ҳамин барнома тез яъне ки сабт шавад, бари тамошобинон пешкаш гарда. ба ҳамин хотир худшон хоҳиш кардану ва худшон яъне ки дар шоҳидии ҳама ҷавоби ҳамин саволро ёфтам. бори дигар табрик, зинда бошӣ, сарбаланд бошӣ. хоб пеш аз шурӯи саволи имрӯзаи барнома мехоҳам як-ду комментарияҳои ҷолибро яъне ки баъди шумо бихонам ва ҷавобашро бигӯяму баъдан суоли навбатии имрӯзаро яъне ки пешкаши шумо месозем. ба ҳамин хотир як нафар бародари мо, як нафар апас хоҳараш намедонам бо номи Салимова Ашургул навиштааст: дурӯғ нест ин саволотон, пулша метиҳен ай ростӣ. мо дар инҷа дар вай ҷавоб додагем ки ин саволо яъне ки ҳақиқати ҳол дорад. бисёри ӯ нафаро, бисёри ӯ одамое ки яъне ки ёфта буданд саволо ҷавобора, мо дар шоти ба ё пулша гузаронидага ҳастем. хоб ин яъне ки дурӯғ нестай, ростай. хоб дуюм одам навиштай: Фирдавс Абдуллоев: хусрав савола аввали ҳарфай охиршай бугӯ камтар осонаш бикун. хоб Фирдавсҷон бародар, медонӣ ки агар ман як ҳарфша гап занам аллакай бемаънӣ мешавад. худат мефаҳмӣ, камтаракам боша бемаънӣ мешавад. ба ҳамин хотир мегзарем дигар савол. ҳамин саволо ростай ки ҳаминора ихтироъ мекунад? ин савола дар чанд ҷо ҳамшид гап мезананд. ба ҳамин хотир рости гап бародаро ин саволора чӣ мегам муаррифгараша, муаллифаша худам ҳастам, яъне ки ҳеҷ ки нестай. худтон фикр кунем бестем ки агар ҳамин савола ман ая ҷо мисол ягон кас гирма, ягон кас ман да гӯя, аллакай доне ки ҷавоби ин савол автоматӣ ёфтагиам. ба ҳамин хотир ман кӯшиш мекунам ки худам танҳо созам, худам яъне ки баъди шумо пешниҳод созам. муаллифуш ҳеҷ ка нест, танҳо худамам. фақат мегирам ҳамин савола агар логически боша, логически камтар дигарш мекунем, яъне ки оддӣ боша, оддӣ амахе баъди шумо пешниҳод месозем. ба ҳамин хотир комментарияҳои ҷолибам бисёр ҳастанд. саволи имрӯза чунин ҳастай, бо диққат бошед бародаро. хоб аз таърих аст савол. нафарое ки чандин бошед хоҳиш мекунанд ки аз таърих савол шава, аз таърих савол шава. марҳамат, ина пешниҳод мекунем баъди шумо аз фанни таърих. яъне ки чунин суол мешавад, бо диққат бошед. шумо як давлати қадимаеро бигӯед ки як давлати қадимаеро ки дар ҳамон давлат, дар ҳамон замонҳо, яъне ки ин пеш аз милод бошад, шояд намедонам, ҳамин табибон, духтурон бениҳоят камчин буданд, яъне ки кам ба назар мерасид. барои чӣ? барои он ки ҳамон шоҳи ҳамон давлат чунин қонуне баррасӣ намуда буд ки агар ҳамин мисол беморро ҳамин табиб муолиҷаша наёбад, як кореро пешниҳод мекарданд ки вай бениҳоят зарари калон дошт барои ӯ табибон. ба ҳамин хотир табибон ҳамин соҳаро кам пешбарӣ мекарданд. умуман гӯем ки табибо кам буданд ва буданд бо нуқсон буданд. барои чӣ бо нуқсон? зеро ки ҳамон шоҳ яъне ки ба ваё зарари хуша расонда буд, барои он ки ваё муолиҷа кардан натониста буданд одамои оддира. ба ҳамин хотир рӯзои муайян беморро ба як кӯчае мебиромадану
بعد آدمای عادی ایدور و را یعنی که سوال میکردن کجا درد میکند چی مشکلی داری گفته خیر زیرا که طبیبان نبودن. سوال مختصر چنین میشود که بگویید که این کدام دولت بود و اگر دکتر معالجه کردن نمیتونست برای وی چی کاری رو پیشنهاد میکردن که وی به ضرر دکترا بود. سوال الکی فهمو شد کدام دولت بود و برای دکترا چی کاری رو پیشنهاد میکردن که دیگه دکترا همین کسب رو خواهش نمیدیدن، نقض نمیدیدن. سوال الکی فهمو شدگی یگان مشکلی نداره. با همین خاطر خیال میکنم این برنامه کمی هم باشد آسانتره جوابش، یعنی که 40 سامانه الکی این 30 سامانه کدام میآورد جواب درسته در کامنتاری همین ویدیو نویسه. البته که ما رقماش را دسترس میکنیم و در شرط و 30 سامان میگذرونیم. تا برنامه های دیگر شاد و سربلند باشید. خدا حافظ. خیر دوستان.